Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, дар ин навор зиёда аз 11 мошина бошад, аз шаҳру ноҳия аст. Мошина бошад, ҳамаш мошина дархостии шумо аст. Мошина аз 5000 сомонӣ сар мешавад. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед, аз нарху навои мошина бохабар шед. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгири моро фаромӯш насозед, дар канали мо обуна шед, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки навори моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экранай. Мошини навбатии мо Opel Astra J дар кузови универсал. Соли бароришаш соли 1999 солай. Моторш боша 1.6 16 буде, сӯзишворӣ бошад газ, бензин ҳаст. Ина салонаш. Д дар электропакета, д дарга простоя, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ аст, айраба дар рул, кондиционерш кор мекардаги буда, чӣ хеле ки дар навори мо дидед, салонаш соз метобад. Чор баллон нав заге, қай ходовой нав кадагӣ ҳаст, мега соҳиби мошин. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад, нархша бошад 35 000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Касони харидори аниқай, марҳамат, дар номераи рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Соли бароришаш соли 1996 солай. Моторш бошад 1.6 литра, сӯзишворӣ бошад газ, бензин ҳаста. Ина салонаш. Чор дар простоя, коробка передач механика. Дивидером задагӣ аст, чӣ хеле ки дар навори мо дидед, состояние салонаш мобайн метобад. 8 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ будай, чор баллон нав задагиай, беруниш камтар ремонтталаба, мега соҳиби мошин. Нархша бошад 23 000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат, дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, Opel Astra F дар кузови универсал. Соли бароришаш соли 1995 солай. Моторш боша 1.6 литрай, сӯзишвории газ, бензин ҳастай. Ина салонаш. Ҳамаи даро простоя, коробка передач механика. Радио дорад, айрабак дар рул задагӣ аст, чӣ хеле дар навори мо дидест, салонаш айни мобайнда қарор дорад. Ба қарибӣ ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ бидай, баллонаш 50 фоиза, қай чор дискаи блестит задагиай, рангаш кабути серанг ҳастай. Нарша бошад 18 000 сомонӣ гуфтеса, срочный сум дар кор буда соҳиби мошинда. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат, дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан. Соли бароришаш соли 1997 солай. Моторш боша 1.6 литра, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ ҳаст. Ина салонаш. Ҳамаи даро простоя, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ аст, кондиционерш кор мекардагӣ бидай. Чӣ хеле дар навори мо дидем, салонаш тоза метобад. Рангаш папироса, дӯстони азиз, чор баллон қай ходовой нав кагӣ аст, мега соҳиби мошин. Яксола ҳуҷҷат дорад, нархша бошад 35 000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Касони харидори аниқай, бародаро, марҳамат карда дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, на Opel Vectra B или бечка. Соли бароришаш соли 2000-омай. Моторш бошад 1.8 16 буда, сӯзишворӣ бошад газ, бензина. Ина салонаш. Дар электропакета, дарга простоя, коробка передач автоматика. Дивидром задагӣ, радиом дорад, кондиционерш кор мекардаги буда, мультирул задагӣ, рангаш металлика. Чор баллон қай ходовой нав кардаги аст, мега соҳиби мошин. Яксола ҳуҷҷат дорад, срочный бародар дар сум дар кор буда, нархша бошад 26 500 сомонӣ гуфтесад. Дига арзон намешинад, последний нарх шуда. Мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Касони харидори аниқа, марҳамат, дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед, лайка бимонед. Чӣ хеле ки бародармон дархост кардем, Мерседес сечка. Соли бароришаш соли 1995 солай. Моторш боша 1.8 объём мебуда, сӯзишвории газ, бензина. Ина салонаш. Ҳама даро простоя, коробка передач механика. Дивидром задагӣ. Радиом дорад, чӣ хеле дар навори мо дидесен, состояние ш соз метобад. Рангаш сабзи серанга, яксола ҳуҷҷат доштагӣ будай, чор баллонаш 80 фоиза мегӯяд. Нарша бошад, 35 000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Касони харидори аниқа, бародаро, марҳамат карда дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мегузарем ба дигари мошини фурӯшии Некси Дайво. Соли барориша соли 1996 солай, моторш бошад 1,6 литра, сӯзишворӣ бошад газ, бензин ҳаст. Рангаш сирх аст, чордар электропакет буда, коробка передач механика, магнитофон задагӣ аст. Чӣ хеле ки дар навори мо дидесен, краска ш сӯхтагиай, беранаш ремонтталаб ҳастай. Ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ будай. Нарша бошад, 8000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Касони харидори аниқай, бародаро, баъд занг бизанед, номерои дар рӯи экрандагӣ дар занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародармон дархост кард, на Шевроле Ласети, соли бароришаш соли 2005 солай, моторш бошад 1,6 16 буда, сӯзишворӣ бошад газ, бензин ҳастай, чордар электропакетай, коробка передач механикай, магнитофон, радиом дорад, кондиционерш кор мекардагӣ бидай. Чӣ хеле ки дар навори мо дидисен, состояние салонаш соз метобад. 6 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, рангаш сиёҳ аст. Нарша бошад, 27 000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Касони харидори аниқай, марҳамат, дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, ВАЗ 2107, соли барориша соли 2004 солай, моторш объём се буда, сӯзишвории гази холиай. Мошин рангаш сафед аст, кузов седан аст, чордар простой, коробка передач механика, магнитофон задагӣ, сабвуфер ам дорад. Ба қарибӣ ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ ҳаст, мега соҳиби мошин. Нарша бошад, 9000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомила дошай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Чор баллон қаи ходовой нав кааги аст, мега соҳиби мошин. Марҳамат, дар номерои рӯи экранбудагӣ, бародаро, занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо боз ВАЗ 2107, соли бароришаш соли 1995 солай, моторш 1,3 инжектор задагӣ буда, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ ҳастай, чордар простой, коробка передач механикай, дивидром задагӣ, мониторам дорад, сабвуфер низ задагӣ ҳаст, мега соҳиби мошин. Рангаш сафед аст. Чӣ хеле ки дар навори мо дидесен, состояние мошин созтар метобад. Чор баллонаш 80 фоиз зада монанда, мега. Ба қарибӣ ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ ҳаст. Нарша бошад, 7000 сомонӣ гуфтеса. Дига арзон намешидай, последний нарх шудай. Мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат, дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, ВАЗ 21010, соли бароришаш соли 1999 солай, моторш бошад 1,8 простой буда, сӯзишворӣ бошад газ, бензина, чордар электропакета, коробка передач механикай, магнитофон задагӣ аст. Чӣ хеле ки дар навори мо дидесен, состояние мошин мобайн аст. 6 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, срочно бародар дар сум дар кор будай. Нарша бошад, 8000 сомонӣ гуфтеса. Дига арзон намешавад, последний нарх будай. Чор баллонаш 80 фоиза мега. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҳисор. Касони харидори аниқай, марҳамат карда дар номерои рӯи экранбудагӣ занг бизанед, вариантотонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, ВАЗ 2106, соли бароришаш соли 1995 солай, моторш 06 литр задагӣ буда, сӯзишворӣ бошад газа, бензина. Чордар простое, коробка передач механика, магнитофон, радиом низ доштагӣ ҳаст. Дар кузови седан, рангаш сафед аст, ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ буда. Нарша бошад 8000 сомонӣ гуфтесад, боз ҳам муомила дошта, арзонам мешидай. Чор баллон нав задагӣ ҳаст, мега. Мошин айни ҳол қарор дорад дар Истаравшан. Касони харидори аниқа, бародаро, марҳамат карда дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо ВАЗ 21010, соли бароришаш соли 1999 солай. Моторш бошад 1,6 литра, сӯзишвории бензини холӣ ҳаст. Ина салонаш. Чордар простой, коробка передач механика, магнитофон, радиоам дорад. Чӣ хеле дар навори мо дидесин, состояни салонаш беҳад безебай, рангаш сабз аст, ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ бидай. Чор баллонаш 80 фоиза, мега соҳиби мошин. Срочный, бародар, дар сум дар кор буда. Нарша бошад 5000 сомонӣ гуфтеса, дига арзон намешавад, последний нарх будай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат, дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед.